соҳаи кишоварзӣ яке аз самтҳои асосӣ ва афзалиятноки пешбурди иқтисодиёти вилояти суғд ба шумор рафта, нақши он дар таъмини амнияти узуқаворӣ, рушди соҳаи саноат, афзоиши имкониятҳои содиротии вилоят ва таъсиси ҷойҳои нави кории муҳим дониста мешавад. Кишоварзони вилоят ҷиҳати таъмини рушди соҳа тадбирҳои судман андешида, ҳаҷми маҳсулоти умумии кишоварзиро дар 11 моҳи соли 2021 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории вилоят ба 11 миллиарду 365 миллион сомонӣ баробар намуданд. Рушди соҳаи кишоварзӣ аз таъмини саривақтии оби полезӣ сахт вобаста аст. Раёсати давлатии бедошти замин ва обёрии вилояти суғд дар ин самт тадбирҳои судман андешида, бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд вазъи обрасонӣ беҳтар гардид. Соли 2021 бо мақсади роҳандозӣ намудани таъминоти мунтазами оби полезӣ ва беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳо, ки омили муҳими баланд бароштани боздеҳи замин арзёбӣ мешавад, тадбирҳо андешида шуда, аз ҳисоби бюҷети вилоят барои беҳтар намудани ҳолати мелиоративии 5411 гектар замин дар соли 2021 ба миқдори 5 миллиони 300 ҳазор сомонӣ маблағ равона шуд. дар ин давраи обрасонӣ ба кишоварзони вилоят, умуман дар вилоят 1.5 миллиард кубометр обрасонӣ карда шуд, ки маблағи расондани обполезӣ қариб ки 29 миллион сомониро ташкил дод. Агар нисбати соли гузашта агар таққоз кунем, мо нисбати соли гузашта ба кишоварзони вилоят зиёда аз 35 миллион кубометр оба зиёд кардем. инчунин ҷамъоварии маблағро низ қариб ки 180 ҳазор онҷо зиёд шуд. умуман соли 2021 яке аз солҳои камобӣ ба чашм расид. ба ҳамагон маълум, ки боришот кам шуд ва талаботи кишоварзон ба оби полезӣ зиёдтар шуд. ва бевосита бо дастуру супоришҳои раиси вилоят муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ва директори агентии беҳтиёҷи замини обёрӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Холмол Раҳмон дар давраи тирамоҳу зимистон таъминоти оби полезии кишоварзон ба миён омад ва дар ин ҷо барои таъмин шудан аз манбаъҳои худҷорӣ, хусусан дарёи Хоҷабақирғон, Оқсу, Исфара, обанбори Даҳанасой, обанбори Заҳринруди Истарафшан, онҷо обрасонӣ карда шуд ва чораҳо андешида шуд, ки манбаъҳои худҷории обҳо ба минтақаҳои пойгоҳи обкашӣ оварда шуд. ин имконият буд дар ноҳияи Спитамен, дар ноҳияи Исфара, Конибодом аз дарёи Исфара, ноҳияи Спитамен аз дарёи Оқсу. инҳо мо обҳои ин минтақаҳое, ки минтақаҳои пойгоҳи обкашӣ буд, инҷа мо бо об таъмин кардем. фаъолияти мунтазами пойгоҳҳои обкашӣ барои таъмини саривақтии оби полезӣ нақши калидӣ дорад. Бо мақсади роҳандозӣ намудани таъминоти мунтазами оби полезӣ аз ҳисоби бюҷети вилоят, дар соли 2021 барои таъмин намудани фаъолияти муназзами пойгоҳҳои обкашӣ 2 миллиону 140 ҳазор сомонӣ ва 20 тонна сӯзишвории дизелӣ ҷудо карда шуд. аз ҷумла ба шаҳру ноҳияҳои Зафаробод 1 миллиону 60 ҳазор сомонӣ ва 10 тонна сӯзишворӣ, ноҳияи Ашт 780 ҳазор сомонӣ ва 10 тонна сӯзишворӣ ва ноҳияи Мастчо 300 ҳазор сомонӣ маблағ равона гардид. барои фаъолияти пойгоҳҳои обкашӣ дар давраи нави обрасонӣ соли 2022 аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд маблағҳои зарурӣ ҷудо карда шудааст. барои омода намудани шабакаҳои обёрӣ ба мавсими обёрии соли 2022 аз тарафи раиси вилоят муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода дастгирӣ карда шуд ва имрӯз ба шаҳру ноҳияҳои вилоят 52 миллион сомонӣ маблағ ҷудо карда шуд. ин маблағҳо ба ноҳияи Бобуҷон Ғафуров барои иваз намудани 2 дастгоҳи обкашӣ дар пойгоҳи обкашӣ Сомғар 1 ҳозир харидорӣ намудани 2 дастгоҳи обкашӣ корбарӣ карда шуда истодааст. ба ғайр аз ин ҳозир бо 2 миллион сомонӣ барои харидорӣ намудани 1 дастгоҳи обкашии пуриқтидор ба ноҳияи Зафаробод. ба ғайр аз ин ба ноҳияи Ашт, Мастчо ҳозир ба ноҳияи 200 ҳазор ба ноҳияи Ашт, 300 ҳазор ба ноҳияи боз иловатан ба ноҳияи Зафаробод ва 200 ҳазор ба ноҳияи Мастчо ҷудо карда шуд.
бино ба маълумоти мавҷуда дар вилояти суғд 175 ассотсиатсияи истифодабарандагони об фаъолият мебаранд, ки дар танзими системаи обрасонӣ ва таъминоти бо низоми заминҳои кишоварзӣ бо об нақши муҳим доранд. интизор меравад, ки дар соли 2022 таъминоти оби полезӣ боз ҳам беҳтар ва бо ин васила рушди соҳаи кишоварзӣ таъмин мегардад.